ассалому алейкум тамошобинони азиз, субҳ хайр. ҳозир мехоҳам барои шумо шарфҳои тоза туркиро нишон диҳам. Брендовӣ ино ҳамаш новинкаянд. рӯзои наздик мумкин тамом шаванд. Барои ҳавай бори навай ҳозир кашол карданд. ман мехоҳам шуморо нишон диҳам. агар дар кор бошад доставка дорем. марҳамат бинед. нархҳои ино 200 сомонай. тоза шарфҳои туркӣ. ина ҳамаш як фирмае. баъзе аз наздик бо нишон метим. ё чун материалҳои дубайский мефурӯшанд. инчунин намка шарфҳоям овардагӣ ҳастанд. 200 сомонӣ. дидед? чиқадр хушрӯвай. ҳамаш болода светай. ба фикрам ки ҳамун рӯшании свет задестай. иҷада шумода хиратар омадестай. лекин аз наздик сифатошон да гап нест. аҷоибот. ана ина мудбо ҳаст. ягон тахшрӯ мекшояд нишон диҳам. я дутша ақаллан кушое. ира бине. ҳамаш фасонан. тоза туркӣ. и баъзе ҷода 250 сомон мефурӯшанд ира. тоза дубайский. марҳамат. ҳозир аз наздиктарак бо хушрӯ када нишон метим. бинед кушодагиша. ина тамошобинони азиз, кушодагиш. материалошон хушрӯвай. аз ба ҳамин этикеткаша гуфтам ай наздик нишон диҳам. ина брендовый. дубайский. дидед? 250 сомон мефурӯшанд баъзе ҷода. марҳамат ай мо заказ кунед. мо доставка дорем. фақат интернетка чӣ кор мекунем. нархи доставкамон дар душанбе ҳаст. инчунин дар ноҳияҳои тоҷикистон ва дар русия. ҳамаи шаҳрҳои русия. дигаришам нишон метиҳам. ана бо як ранги дигара нишон метиҳам. ишам аҷоибот фасонай. ҳамаи ҳамин шарфҳое ки ҳозир нишон додам, ҳамаи ҳамино нава, ҳамин рӯз бозор даромад. ҳамаш як брендана. нами ҳамаш нами як брендан. доставка дорем. нависед. рақамҳои WhatsApp ҳаст. саломат бошед.